намояндагони шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳри турсунзода давоми соли сипаришуда баҳри иҷрои дастуру супоришҳои роҳбарияти олии мамлакат инчунин кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва амру фармонҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри турсунзода як қатор корҳоро ба иҷро расониданд. Дар ин давра ба шӯъба беш аз 140 аризаи шаҳрвандон ворид шудааст ки ба ҳамаи онҳо ҷавоб гардонида шуд. самти асосии фаъолияти кормандони шӯъба ин нигоҳдорӣ ва ҳифз намудани табиати нотакрори диёрамон мебошад. аз ин рӯ масъулин дар соли гузашта ҷиҳати гузарондани маъракаҳои ободониву кабудизоркунӣ беш аз 45 000 бех ниҳолони ороишиву сояафкан ва гулу бутаҳоро шинонида буданд. ҷиҳати ҳифз ва нигоҳубини гулу бутаҳо шахсони алоҳида ва бахусус худи шаҳрвандон вобаста гардиданд. инчунин дар давоми соли 2017 нисбати шахсоне ки оид ба ҳифзи муҳити зист бефарқӣ карда хилофи қонунҳои амалкунанда рафтор карданд пайнавишт тартиб дода шуд ки маблағи он беш аз 30 000 сомониро ташкил дод. дар соли сипарӣ гашта ба нисбати 294 нафар шаҳрвандон протоколҳои хубарнокунии маъмурӣ тартиб дода шуда ки маблағи умумии ҷарима басташуда 30 000 сомониро ташкил медиҳад. бояд гуфт ки дар соли 2017 баҳри баланд бардоштани маъракаи кабудизоркунӣ қарори раиси шаҳр ба тавсиф расид. дар давоми соли 2017 мутобиқи қарори раиси шаҳри турсунзода дар ҳудуди шаҳр шинонидани 56372 бех ниҳолҳои дарахтони сояафкан ороишӣ ва мевадиҳанда ба нақша гирифта шуда буд. аз рӯи маълумоти пешниҳодгардаи ҷамоату деҳотҳо ва корхонаҳои ташкилотҳо дар шаҳр 46675 бех ниҳолҳо шинонида шудааст. аз ин миқдор ниҳолҳои сояафкану ороишӣ 22800 бех ва ниҳолҳои дарахтони мевадиҳанда бошад 27175 бехро ташкил медиҳад. мо дар соли 2018 ба нақша гирифтем ки беш аз 34000 ниҳолҳои сояафкану ороишу мевадиҳандаро дар ҳудуди шаҳри турсунзода шинонем. инчунин дар шоҳро корҳои шинонидани гулҳои садбарг идома дорад. то имрӯз дар шоҳро зиёда аз 20 000 гулҳои садбарг дар минтақаҳои вобасташудаи шоҳро шинонида шуд. инчунин корҳои фаҳмондадиҳӣ бо аҳолӣ рафта истодааст ки дар назди хонаҳо, бинои истиқоматии корхонаҳо гулҳои садбарг шинонида шавад. шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳри турсунзода ба таваҷҷӯҳи сокинон мерасонад ки ҷиҳати анҷоми корҳои тозагиву ободонӣ камари ҳиммат баста партовҳои манзилҳояшонро дар ҷойҳои муайян партоянд. ҳамчунин шаҳрвандонро зарур аст ки аз худсарона буридани дарахтон, шикори ғайриқонунии ҳайвонот, инчунин ифлос намудани каналу ҷӯйборҳо ва дигар масъалаҳои вобаста ба табиат худдорӣ кунанд. масъулини шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳри турсунзода нақша доранд ки бо ин мақсад дар натиҷаи андешидани чораҳои муассир ва бурдани корҳои фаҳмондадиҳӣ маърифати экологии шаҳрвандонро баланд бардоранд.